Да инҷа буд, инҷа буд. Чанд нафар ҷо зарар диданд? Як шаш ҳафт нафар. Се таш гузашта. Се чӣ гузашта? Чор тагаш вазъ. Киё гузаштанд? Ду келана, як бачаи майдаш 8. Ай, дигарош дар вай беморхона. Вазбинанд, чӣ хела вазъ? Вазъ як хеле созтаре, дигош вазъ. Шумо соҳиби ҳамин хонаем? Ова, ова, соҳиби хона, хеш табош. Ай, тазияи моро қабул кунед. Худо раҳмат кунад. Чанд хона дорад? Се тана загия. Се хона бар. Авли та майда. Ҷа дейтажа хона буд. Дар куҷо истодай баъд КамАЗ? Ама дар дирни ҳами дар диромаи дейтажа буд, ам тор чапа шида дар болои КамАЗ. Шоферам мурд, қабул. Инҷа мегуфтанд, кадом як маъракаи ҳавобарон будааст, як маърака. Динане Париз Париз. Тӯй дошта. Тӯй духтарча дошта? шарақсад. Ай, хона ҳамин буда, се нафар. Ова, ова. А як хона? Ая. Ёш дар набуда одам. Ая хона, ду келана. Келин. Се. Ҳар чи як авлодан хонаошонро ҷудо карда. Ова. Ҳаво шаба борон.